ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуш омадед ба ҳаёти мусалмон. Бигзор Аллоҳ аз меҳрубонияш ато кунад ба ҳайра ки мо имрӯз гап мезанем оиди оиладорӣ, чунки оиладор шудан хело муҳим аст дар ҳаёти ҳар як мусалмон. Ва имрӯз як саволро таҳлил мекунем ки чист оиладории ҳалол ва чӣ тавр бояд оиладор шуд аз нигоҳи дин. имрӯз ба барномаи ман омад як дӯсти беҳтарини ман, меҳмони азизи ман, шейх Билол Данун, ва ӯро ҳам мешиносанд дар кӯчаҳо бо номи духтури ишқ. Шейх Билол, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ташаккур ки омадед имрӯз. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ҷазакаллоҳу хайран ки даъват кардед ба барнома. Шейх Билол, ман дар ҳаяҷонам. Бовар кунед шейх, шуморо дар ин ҷо бо худ дидан ин барои ман ин як ифтихор аст. Шейх, оиладорӣ хело муҳим аст. ба ростӣ ки издивоҷ хело муҳим аст, лек пеш аз мавзӯи издивоҷро сар кардан, ман мехоҳам бипурсам, ба чӣ чизҳо бояд аҳамият диҳем дар вақти ҷустуҷӯи ҳамсафари ҳаёт, ҷустуҷӯи завҷа, яъне ба чӣ чизҳои ҳалол мо бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳем. Дақиқан дуруст, ин хело муҳим аст ки издивоҷ бояд солим бошад. шумо ба адсазанӣ сар мекунед дар издивоҷи носолим, яъне издивоҷи заҳролуд, ва ин таъсир мекунад ба ҳама соҳаи зиндагиятон. Таъсир мекунад ба вазъияти рӯҳонии шумо, таъсир мекунад ба вазъияти ҷисмонии шумо, таъсир мекунад ба вазифаи шумо. яъне бояд ки ба одами дуруст оиладор шуд ва санҷиши хуберо гузаронед. яъне инро мисли вазифаи хонагӣ кунед барои худатон, то ки боварӣ дошта бошед ки ба касе оиладор мешавед ки ба шумо хушбахтӣ меорад ва ҳама хоҳишатро таъмин мекунад. дар оянда боварӣ дошта бошед ки оиладор мешавӣ ба касе ки ӯ дорад 3 м. 3 м дуруст. 3 м ин чиз шейх? маънои он мешавад маводҳои мусалмонаи оиладорӣ. аз ростӣ ба одам касе лозим аст ки туро қадр кунад, ту барояш беҳтарин бошӣ. ҳастанд касоне ки масалан мухлиси рақами яки ту, инро дар ҳақиқат ҳис мекунӣ ки ин одам мухлиси рақами яки туст. о шейх, ин аз ҳад зиёд аст. дар ҳақиқат ин хел мешавад? албатта, лекин хел одамро бояд ёбӣ. хаяна фикр кун бародар, хоблос. пеш аз он ки соҳиби вазифа шавӣ, ту бояд ки мактаб бихонӣ, донишгоҳ, коллеҷ, имтиҳонсупорӣ. субҳоналлоҳ, ҳар як коре ки оғоз мекунӣ ё вазифаеро ба даст меорӣ, ҳатман атрофи онро дида мебароӣ. ё ин ки машқ кунӣ, масалан меравӣ, ҳатман дарсҳои онро мегузарӣ. ва дар оиладорӣ ҳам чунин аст имрӯзҳо. то чӣ андоза мо бояд бидонем оиди ин одам чӣ қадар донисан зарур аст, чунки бисёри одамони ҳозир чунон меъёри баланде доранд ки оқибат касеро намеёбанд. ман фикр мекунам ки мо бояд оқилона интизор бошем. умуман карда гӯем, чӣ қадаре ки калон шавӣ, ҳамон қадар зиёд сарфаҳм меравӣ. агар шейх оиди номзадӣ гап занем, нигоҳи ислом чӣ гуна аст ба номзадӣ кардан ва чӣ қадар вақт ин номзадӣ бояд ки давом кунад. калимаи номзадӣ ба забони арабӣ мешавад хитба. боз омехта накунед бо калимаи хутба, суханҳои имом. хитба, номзадӣ, ин вақте ки банд мекунад марде, ҷавоне, касе ки оиладор мешавад, касе ки омода аст ва ӯ мепурсад дасти зани хостаашро ва инчунин розигии зан ва хонаводаашро. ҳамон замоне ки розигӣ доданд ки бале мо қабул мекунем аз равиши омодагӣ ба равиши шинохтани духтари мо ва баъди ин никоҳ мешаванд ҳолатҳое ки масалан шуда буд як ҳолате ки ман аҳамият додам. писари ҷавон беҳолу бемадор чизе рух дода истодааст, чӣ мушкилиҳое дорад, бо номзад кардааш гӯем дуруст, ва ӯ сабр карда истодааст. ӯ диндор ва худотарс аст ва ваъда кардааст ки бо ӯ оиладор мешавад танҳо барои он ки онҳо номзаданд. ба фикри ман бармегардем ба сухане ки гуфтед, шарт нест ки оиладор шавӣ. баръакс, номзадӣ ин ҳамон вақтест ки шумо мефаҳмед ки бо ҳам рост меоед ё ин ки не. дуруст, чунки дигар бо чӣ роҳ якдигарро мешиносед аз нуқтаи назари ислом. агар ба ту ҷоиз набошад бо ӯ якҷо шудан, чӣ гунае ки ҷоиз нест бо ҷинси муқобил? хулоса, бале, номзадӣ ин барои аз наздик шинохтани якдигар аст ва шумо метавонед пурсед аз ӯ дар бораи масалан оиди мақсадҳо, хоҳишҳо, вазифаҳо, чӣ гунае ки шумо пештар гуфтед. то чанд вақт дар номзадӣ будан ҷоиз аст. ислом вақти муайянро аниқ накардааст, яъне дарозии номзадиро, яъне то вақти фаҳмидан ки ин одам ба ту мувофиқ аст. то он замоне ки шояд ки ту молиявӣ омода нестӣ, яъне ба ту лозим аст якчанд рӯз, якчанд ҳафта, шояд ки як моҳ, лек лозим нест инро дуру дароз кашонидан вақте ки барои худ муайян кардӣ, вақте ки фаҳмидӣ ки ин одам ба ту мувофиқ аст. шейх, каме ба қафо бармегардем. шумо як сухане гуфтед,
номзадӣ ин ҳамон вақтест ки мард ё зан аз фикрашон гарданду бигӯянд: ин ба ман мувофиқ нест. лек мутаассифона дар замони мо дар ин духтар доғи шармандагӣ мемонад. яъне агар аз фикраш гардад ва фаҳмад ки бо ин одам хушбахт намешавад. барои зан каме мушкил аст рад кардан ва гуфтан. чӣ тавр ӯ бояд рад кунаду бигӯяд: ман намехоҳам. ӯ бояд рост рафта бигӯяд ба номзадаш, ба он марди ҷавон, ё ба падараш бигӯяд ва падараш ба онҳо бирасонад. дар он ҷо вазъиятро дидан лозим. Чӣ гуное ки беҳтар бошад? шояд ки ба ин духтар ба падараш гуфтан беҳтар бошад ва бигӯяд: падарҷон, бубинед, бо ин мард он қадар мувофиқ нестем. шояд мегӯяд ба он: бо ӯ суҳбат кунед, ки чизе аз аввал маслиҳат кардем, ман намехоҳам, ва вазъиятро ба дараҷаи олӣ иваз кардан лозим. ва он мард бояд қабул кунад ва зиндагиро давом диҳад. ӯ бояд шарм надорад? Не, албатта набояд шарм дорад. чунки дар замони мо мутаассифона вақте ки номзадӣ рад мешавад, дар байни онҳо мушкилиҳое пайдо мешаванд. ин хонавода бо он хонавода гап намезанад ва аз ин мушкилиҳои калон месозанд. лек чӣ гуное ки гуфтед, бояд ки сар диҳаду ба пеш ҳаракат кунад. албатта дарди кӯтоҳ беҳтар аст аз дарди дароз. бубинед шейх, вақти мо ба охир расида истодааст. ман шуморо бори дигар ташаккур мегӯям ва бигзор Аллоҳ беҳтарин мукофотро ба шумо ато кунад. бародарону хоҳаронам, ба фикрам фаҳмидед ки никоҳ муҳим аст. барои ҳамин хоҳиш мекунам вақт сарф кунед ва фикр кунед ки ба кӣ оиладор мешавед. ба фикрам қоидаи тиллоӣ ин аст ки ғайри қоидаҳои динӣ дигар ҳеҷ кас ба шумо гуфта наметавонад ки чӣ гуна никоҳи беҳтаринро анҷом диҳед. ва ба фикри ман қоидаи тиллоӣ ин аст ки худро бипурсед: Аллоҳ розӣ аст аз ҳамин маъракаи шумо? яъне худро бипурсед, ба никоҳи шумо агар пайомбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам меомад ҳамчун меҳмон, ӯ хушҳол мешуд аз он маъракаи шумо? хушҳол мешуд аз он чизе ки рух дода истодааст? ва ба фикрам ин никоҳи ҳалолтарин мешуд. яъне агар шумо никоҳи ҳалол кунед, бипурсед худро: пайомбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз ин никоҳи шумо хушҳол мешуд ё ғамгин мешуд? бигзор Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло никоҳи пурбаракат ва маъракаи оиладорӣ ниҳоят ҳалолро ато кунад. бори дигар шейх, ташаккури зиёд ки омадед. то дафъаи дигар. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.